Ассалому алайкум ва рахматуллаҳи ва баракатуҳ. Бародарони аҳли исломи ман, огоҳ ҳастед ё ки не? Умедворам ки ҳама огоҳ ҳаст. Як бародари мо чанд қа пеш мусибат ба сарашон омад. Ин ҳаст аст мақсад ки ба кӯмак эҳтиёҷ дорад. Рости чанд моҳ пеш электричка мақсад ҳамин бародара зер карда буд. Ҳарди дасто айкор биромада буданд. Бо хости Аллоҳ каме маблағ ҷамъ шуд. Ин бародар як дасташ дар кор дормад. Алон дуюм дасти ин ба дасти росташ кор намекунад. Ҳозир дасташро агар бовар накунед, ина бинед, бародар ҳамин инсон ба кӯмак эҳтиёҷ дорад. Дасти рост вобше кор намекунад, на ба ҷарроҳӣ. Докторҳо хеле маблағи калон гуфтаанд. Ина бародар сомоном дорад, ба кӯмак эҳтиёҷ дорад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародару вафоҳои аҳли ислом, ҳозир мо дар проспект мираи масҷиди калони шаҳри Москвада қарор дорем. Алҳамдулиллаҳ. Медонем ам дасти мара иншоаллоҳ бу операция кандако бо кӯмаки шумо алҳамдулиллаҳ раҳмат барои хайри кадагитон сум ҷамъ касидест. Лекин сум намерас, вале иншоаллоҳ бу суми хеле зиёд дар кори аз барои Аллоҳ ба мо кӯмак кунед. Иншоаллоҳ Аллоҳ аз шумо розӣ боша, кӯмактон иломи аз Аллоҳ бигардад. Аз шумо хоҳиш мекунем барои ҷарроҳии мо кӯмак кунед. Бародаро, ин бародари мо ба кӯмак эҳтиёҷ дорад. Хоҳиш мекунам ҳар касе ки бошад, ҳар қадаре бошад, фарқаш не 10 рубл аст, 5 рубл аст, дигар аст, чанд қай ҳаст нест, ина дастша бинед. Дастора дидед, ҳама полни аз кор биромадагӣ аст. Хатиаби агар ки мақсад до кӯмак кардан наметавонед, як ҳаф дуо дар ҳаққи ин бародар дариғ надоред. Боқӣ дар амони Аллоҳ бошед. Аллоҳ ҳамаи моро ҳифз кунад. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ.